Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса хубаен, саломатӣ хубаe? Ирӯз 23 феврал соли 2024 1000 рубл 118 сомонӣ. Ирӯз навор оиди мошино мешавам. Мошини Nissan дорем, Vectra A дорем, BMW 5, BMW 3, Opel Astra F, Astra G, караванош ҳастанд. ВАЗ 2107 ҳастай. Хулоса навор чоткай бадай, ҳамаи мошино гуфта наметавонем бачаҳо. Хитон тамошо кунед, маъқул боша бигирен. برای رکلام مراجعه کنید. ایمو واتساپ همین بچه‌ها چیزی باشه اگر شما دا رویش کنین ایمو واتساپ دا ما رکلامش میکنیم در نواری باید نه مرسدس هم هستن برای شما. خلاصا کشش را بلند کنین، نوارا با دقت معلومات را گوش کنین. کدام ماشینی که معقوله شما دا بچه‌ها همون دا زنگ بزنین بخرین شما. ایلش بچه‌ها بیهوده زنگ شو نزنین، بچه‌ها را غم شو ندین. خوش همتون ماشین چوتکای با دقت تماشا کنین، نگذرونین. امی لایک بزنین بچه‌ها. همین مهنت قدر کنین، پادپیسات کنین. ای همتون روزی میدونید برادر عزیز. برشون میاد که گیم پلوس تماشا کنین، اعلان سر میکنیم. یا رکلامای گوش کنین بچه‌ها. کسانی که در طرفای گروه پادوس هستن، سه ماه رجیستراسیون 7000 از نومی کانال سعودو تیوی گپ زنین، ارزانتون میکنم بچه‌ها. همین رقمای پلوس 7 واتساپ دارد، گارانتیش قطعی دانی بازا 3 ماه مثل بچه‌ها. اگر ما دا باور کنین، کسانی که در گروه پادوس هستن زنگ بزنید اکدا 3 ماه رجیستراسیون 7000 روبل با ارزانتون میکنه. فقط از نام کانال ما گپ زنید بچه‌ها عزیز. بدیلی پر فقط مراجعه کنید. بچه‌هایی که همون طرف هستن رویشون کنین، مقصد توصیه بتین بهترین نکای. یکم ماشینی فروشی تماشا کنید. مرسدس بنز و 190 است که در ناحیه شهرینو قرار دارد. سالش 1990، موتورش پاوکای شیر بچه‌ها. این خیلی ماشینو کمن. коробкаш механика, гази бензин, балонош 70%, документош тамом шудагӣ, инами мошинча, инами ҳолат. краскаш созай. нархша 18000 сомага бо савдои хубам дора камтар. мотор камтар корам дора дӯстон. рақамои телефон 918 ёки ватсап рақамои 882 занг бизанен. аз номи канали мо камтар суҳбати хуб ҳамроҳишон мекунам. балоно 70%, маълумотро гӯш кунед бачаҳо. ноҳияи шаҳринав, солиш 90, мотор павук, механика, гази бензин. балоно 70%, документош тамом шудагӣ. занг бизанен, маъқул боша бигиринша. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки солиш 1997. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 48000 сомага бо савдо ҳам мешавад. бензини холӣ. мотор 1.6 литр, коробкаш механика. рақамои 936 ватсап доранд, телефонои дастӣ ҳам ҳастай. занг бизанен, маъқул боша бигирен. хадавои атлична, балонош нав, ҳуҷҷат нав тамом шид меган. 48000 сом бо савдо ҳам дорад дӯстон. фақат беҳуда зангшон назанен. навори дарозай. ҳамаша тамошо кунен. кадомаш маъқулай, галочкада бигиренда, баъди навор занг бизанен, барем бихаренаш. кадом мошини маъқулай дӯстон, фақат аз номи канали Саудо ТВ гап занен, иншоалло арзонтон мекунам. Chevrolet Cruze бачаҳо, ноҳияи Ҷалолиддини Балхида қарор дорад. солаш 2010 сол. нархша 70000 сомага бо савдо ҳам мешавад. коробкаш автоматика, мотор 1.8, гази бензин. рақамои 934 да занг бизанен, маъқул боша агар бигирен. дӯстон азиз, рақамои ватсап ҳам дорам. метавонед занг занен. старт стоп, дарҳо отпечатки палса хатияй. документош то 11 моҳи 11 2024 ҳастай. беҳуда зангшон назанед дӯстон азиз. касоне ки харидори аниқ ҳастанд, ҳамон нафаро занг зананд. хулоса маслиҳати соз ҳамроҳишон мекунанд. ина мошинча 70000 сомонӣ мега бо савдо ҳам дорад дӯстон. занг заноне ки не нашоти ҳамин мошино соҳибошон қати гап занен, барем бихаренша. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки хидм камераш кам дар мошинбозори Қурбоншаҳид бачаҳо. ноҳияи Фархор. мошинчаи ноҳияи Фархор. солаш 1997 сол. гази бензин, мошинча чотка. нигоҳ кунед ака. 40000 сом мега караванай бачаҳо, хоҳиш карден. бениҳоят тозаакай, краскаш тоза, балонош 100%, ҳуҷҷатош 10 моҳа ҳастай бачаҳо.
این همی ماشین خلاصه کسانی که میخرین نگاه کنین چه خیلی فسانی خوشروه. موتور 1.6 коробкаш механика. Состояние машин отлично, зури бадай қонуну қоидаш қатӣ. касоне ки харидори аниқ ҳастанд зангават кунен, аз номи канали мо ҳаракат мекунанд, иншоалло ягон сум мо арзонтон кунанд. чунки мо гуфтагем ки аз номи канали мо занг задан савдои суз ҳамроҳшон бикунем. 40,000 сум нархш. ина кузов, ина балон запаска бо савдо ҳам мешава. рақамҳои 888 телефонҳои дастии дӯстон зангават куненда маъқул боша бигирин ша. маълумотҳои пурраша метавонен занг бизанен, рақамҳода маълумотҳои пуррара ҳам бигирин дӯстон азиз. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Дайвон Нубира ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад дӯстон. солаш 2000 сол. нархша мега 13000 сомонӣ бо савдо ҳам дорад. ин ҳамин мошинча моторш 1.6 коробкаш механика. камтар барф бурдагӣ буд ку пештар бачаҳо ҳамҷо сурат гирифтагӣ рӯи кагай. хулоса мошин намияй. рақамҳои 901 31 1343 ватсап дорад, занг задан маслиҳат кунен. балоно 80% документош 1 сола ҳастай. алишам мекунем ба Opel Caravan боша. хоб 4 балонш мега пачка, аккумуляторшам навай. 13000 сумай бо савдо мешава. зангават куненда маъқул шид бигирин ша бачаҳо. рости касоне ки ҳамин навор ҳози лайк намондай бахилӣ накунем бачаҳо. ҳамин лайки тарафи даст чап нигоҳ кунен. ҳаминра биҷиқен моненда ай тарафшон беҳтарин дастгирии мода мешава бачаҳо. хай подписатсия кунен, агар хитонда хубай ки ягон мошини арзон ёфтем мепартем мебинем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Румии Балхӣ қарор дорад. солаш 95 21000 сум нархш. мотори 1.6 простой шербачаҳо 16 1.6 простой. коробкаш механика, гази бензин. рақамҳои 906 ё ин ки плюси 7 ватсап. занг бизанен, маслиҳат бикунен, маъқул шид бигирен. Саудо ТВ ҳамвақт мошинои чотка навор мекунад барои тамошобинони худаш. краска нав, 4 балон 90%, 1 сола ҳуҷҷат, дарои пеш электропакет. хулас ҳамаш соза мега. биё бибиниш, маъқул шава биги барш. ин ҳамиқа маълумот нашоти ҳамин мошин бачаҳо зангават карда бигиринша. бисёр хоҳиш карданд ки ҳамон нафарое ки конкретни харидорен ҳамон одамо занг зананд. беҳуда зангшон назанен. просто интересоват кард занг назан бачаам. акада сум дар кора Россия рафтанияй ба ҳамон хотир мега савдош мекунам барава. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira B. любителои Zafira ҳастай дастуравардони шир бачаҳо. ноҳияи восида мерен, ҳамин мошинчара мегирен. солаш 2007 сол, 75000 сум нарх. ин ҳамин мошинча ина навор кардем баҳри шумо. просто ба хотири подписчикҳо хоҳиш карданд ки Zafira навор кунем. мо ан шуморо ҳурмат мекунем да, яъне ки комментариятона ба назар мегирем бачаҳо. мотор DVD 6 скорса мега механика. рости мошинбозор рафтем бачаҳо ҳамин рӯз. ҳамон нафарое ки чӣ хел хоҳиш карданд ҳамоҳо шамо ҳаракат кардем, навор кардем. бинависеш кадом мошин маъқулай, ман худам ҳаракат мекунам, пешниҳод кунам. бо савдо ҳам дора. мотор DVD 6 скорса, коробкаш механика. рақамҳои 950 20 51 да занг бизанен, маслиҳат кунем, маъқул боша бигиринша. ҳуҷҷатҳо 10 моҳа, оинаҳош яъне ки сияҳош 1 сола ҳастай дӯстон, яъне ки танировкада. зангават кунен, маъқул шид бигиринша. беҳуда занг назанен бародара. аниқ одан бошӣ, агар занг биза маслиҳат мекуна мегирӣ мераша.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. бо диққат тамошо кунед. BMW 3 шаҳри Ваҳдатда қарор дорад. Солиш 93 шер бачаҳо. 18000 сум нархаш. ин нарх камай. мотор 1.8 механика, бензин тоқа, газ, дизел надорад. рақамои 931 901 31 13 43 занг биза, маслиҳатка бигириш. WhatsApp дорад. балоно 80% бо арзон ҳам мекунем, меган камтар. алиш ба Opel Caravan мекунем. моториш 100% полоборот. бародаро, касоне ки харидори аниқ ҳастанд, ҳамон нафаро занг бизананд, камтар суҳбат мекунем. беҳуда занг назанем. ҳамин навора шумода маъқул боша, агар каси мара гӯш кеста хуш ба ҳолтон. агар навор маъқул боша, агар лайка бизанед, дар комментария Саудо ТВ ба пеш плюси 5 амонен гап нест ҳаматунда. медонем ки дастгирӣ мекунем бачо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Nissan Versa ҳастай. Nissan Versa гӯш кинем бачо. шаҳри Ҳисор мерен. 65000 сум дошта бошен, мерен маслиҳат мекунен. солиш 2012 сол, бензини тоқа, яъне ки толка бензин. мотор 1.4 автоматика дӯстон. занг бизада бира бихариш. 10 моҳа ҳуҷҷат дора. рақамои 905 06 03 09 маслиҳатка бигириш, бира ҳайкада бигардиш. Nissan Versa шаҳри Ҳисор. як бор дига мегум, 65000 сум, солиш 2012, бензини холӣ, мотор 1.4 автоматика, 10 моҳа ҳуҷҷат. рақамои телефон, рақамои WhatsApp мондем, занг биза бира бихариш. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 бачаҳое ки хоҳиш кардем, набор кардем. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 26000 сум нархаш, просто чотка ибадай, ба ҳамон хотир камтар қиматш кардан. мақсад ки бениҳоят расходш кардаган, ба ҳамон хотир мақсади, яъне ки сумша бирора гуфта, ҳамин қадри 26000 меган. яъне ки солшам соли навай бачаҳо. ба фикр ки ҳамин 2008 сол бад мо хато кардем, яъне ки напрестем сос. 2008 сол фикр мекунам. ҳамин хелайда. шаҳри Душанбе 26000 сум нарх. механика, гази бензин, гази евро 4 задагӣ. рақамои телефона мондем, занг мезанем, маслиҳат мекунем. ин ҳамин мошинча, ин ҳамин ҳолат, ин ҳамин состояние. ана шумо харидоро занг бизанед, маъқул боша бигиреша. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ бародар азиз. BMW 5 бачаҳое ки хоҳиш кардем BMW 5 набор кунем, ноҳияи Ёвон мерен. солиш 1989 сол, дизел ай. мотор 2.4 турбо, коробкаш механика ай. 25000 сум нархаш, бо савдо ҳам дора. рақамои 939 ахираш 666 WhatsApp дора. занг зан муроҷиат кунен. мошинча на хадовай мега, номераш кӯҳна ай. лекин номераш кӯҳна. хадовой хуб, хадовоиш мақсад 50% алишам мешава. мақсад беҳуда занг назанен. мотор 2.4 турбо, дизел, механика, 25000 сум мега, савдо ҳам дора камтар бо. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ бародар азиз. Daewoo Nexi ҳастае ки дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. нархша 15000 сум мега, бо савдо ҳам дора дӯстон. Nexi узбекский, яъне ки Ӯзбекистон вадагеша. механика ай, мотор 1.6, бензин, газ. рақамои телефон мондем 988 19 17 13. занг биза, маслиҳатка бигириш, маъқул боша. агар состояниш боли мери бачаҳо, мақсад не зурибат, не конкретни, яъне ки пусидаги варид парид гуфтаги гап неста. яъне ки ҳолати миёна метавонӣ занг бизанӣ барои бихарӣ бачаҳо. фақат аз номи канали Саудо ТВ занг биза, суҳбат мекунанд, ҳамроҳи шумо муомилаи хубам мекунанд, камтар арзон ҳам мешавад. ин ҳамин мошин, ин ҳамин ҳолат, ин ҳамин состояние. фақат мақсад, яъне ки сабаби савдошавии мошино шумо мешавед. аввалаш худованд иншоалло, баъдан шумо ҳамин навора фақат лайк шапак кунед, падилиса кунед, бачаҳое ки мехарад рӯишон кунед. дӯстон азиз, нашоти нархҳои мошино зангаватка персенша. ҳамин қадр мошин ёфтем, ҳамин қадр пешниҳод кардем барои шумо. хоҳишаи ҳаматон хабар аст ки бози лайка биза, подписатсия ки рақамҳоро мондем барои реклама кардан. имо WhatsApp, замин, мошин, хона, квартира, чизе боша мо реклама мекунем.
همین رقم 931 07 99 97 واتساپ دارد. روی کنین صورتوش رقمش میکنین. خدا خواهد تا نوارو به نختون احتیاط کنین، نوارو رو فقط نجات کنین بچه ها، بهترین نوارو برشون میکنین. خیر.